من دیده استودیم که در همین بین یک مدت کوتاه در بین 2 سال 3 سال کمش به 60% یا 50% مردم ما حواس بیزنس کرد، است مردم تماشا کرده از کار سیاه برآمده استوده است. من دیده استودیم چندین آدم اومده من گفته است که استاد من فلان درساتون دیده، بعد از درس شما بیزنس سر کردم یا که پول پسنداز کردن سر کردم. بسیارا گفته استودن که من مثال مغازین لباس کشودم یا که مغازین اکسسوار کشودم یا که مغازین سوخت فروخت کشودم یا که مغازین ماهی کشودم یا که خودم اگه که کارگر عادی بودم حاضر وای گرفته کرده استودم команда сохта, уже бригада сохта, строительный команда карда, строительный компания карда, бизнес худам ба кор карда истем. Баъзе бачаҳо гуфтанд ман маълим ана участка гирифта дом сохта фурӯхта истодиам. Баъзе бачаҳо гуфта истодааст ки ман экспорт ба кор карданам, ами сухафрӯхти ва аз дигар давлатҳо худам рафта оварда истам. аз Хитой, аз Чили, Вьетнам, аз Америка ва рафта оварда истам, аз Калифорния, از دیگه چیزها. من مثال همین چیزها این باور کنید من همه خورسم میکند که باور کنید وقتی که من همین چیزها میفهمم همه خیلی خورسم میشم، همه قدر خورسم میشم که من چی گفتنیم بچه‌ها. من گفتنیم که ما کار کردن ما در کار که کار سیاه خلق ما تماما براید، تماما باید که خلق ما کار سیاه براید. ما باید که دیگر یگان مایده کار سیاه نکنیم. از грузчики, کار سیاه در همین دولت‌های بیگانه آمدگی باشد. البته اینجا уровень حیات بلندتر است که حرکت کرده متخصص شدن در کار، حرکت کرده متخصص نقص شدن در کار، گرامت شدن در کار، همون ساحه و کار یاد گرفتن در کار، карьера сохтан дар кор. Агар шумо ягон ҷо ба оила қатъи кор карда истода бошед, немедлина фокусатун ҳам бамонед, як соҳаш ба профессионал шед, карьера сохта боло ба буромадан гиред. Агар частни компания ба кор кардани ту боло аз шумо фақат соҳиби компания аст, дига боло буромадан намешад, горизонтална карьера созед дарозиш қатъи. ин кора тунедага бо ин кора шод гиред, бо як кори дигаша, бо як кори дигаш, горизонтална шод гирифта рафтан гиред. дар оянда шумо ҳама одами потенсиални ҳастед ки вай шумо партнёр мегирад. мана мисол як кафе дошта буд, мегӯд мана дуюм кафея мекушем, ту партнёри ман шав. ё ки як магазин дошта буд, дуюмаша мекӯд кушем, бивақт ту партнёри ман шав. чунки шумо ҳамаи қабатош ҳар як горизонтални линияша аз закуп то логистика то продажа то истеҳсолоташа ҳамаша медонед дия. барои ҳамон ё горизонтална карьера созед ё вертикална созед. пул надошта бошед, ҳамин хел кор кунеду аста комиссионӣ ба партнёр шуда буравед. ин беҳад зарур. сахт илтиҷо мекунам, сахт миннат дорам, сахт илтиҷо мекунам, сахт пешниҳод мекунам. ҳамон бачаҳое ки фаҳмиш доред, ҳаракат кунед. одаме нест ки бефаҳмиш таваллуд шуда бошад дар дунё. просто одаме ҳаст ки чӣ гӯям диққат намекунад, ҳаракат намекунад, ҳавас надорад, болои худаш кор намекунад. ягон одам беақл таваллуд намешавад. чунки ҳар як инсони худованд як соҳа ба дар дилаш меҳр андохта, ҳамон як соҳа ба ҳунару таланташа додагӣ аст. просто ҳавая бедор кардан дар кор ин беҳад зарур. мақсади асосии ман чи? чунки халқи мо бояд ки аста як 10 соли оянда баъмин то 2030 бояд ки мо полностью анами қолабе як қолабе восприятия, чӣ гӯям, як восприятие ки мардуми бегона нисбати мо пайдо шудагӣ аст. мана мисол мардуми бегона гумон мекунанд ки тоҷикҳо фақат кори сиёҳ метавонанд, грузчика метавонанд, кори сиёҳ ба хубанд, уҳдабурон нестанд, тавоно нестанд. мана ин хел мардуми бегона ҳозир ҳамин хел тасаввур дорад нисбати ману шумо. особенно дар Россия. чуба агар дига буридага тоҷику мо якта тавонош бисёр, не ки чашм ба намезанад. якта тавоно бисёр, не ки чашм ба намезанад. вақте ки массави халқи бисёр кори сиёҳ ба ҳаст, гум мекунанд ки ҳаме тоҷику ҳамин хеланд, ҳаме мардуми тоҷик ҳамин хеланд, ҳамин хел тасаввур карда истоданд. мо бояд ки анами қолаби тасаввуроте ки ҳозир дар майнаи сари ҳамин мардум шудагӣ мо бояд шиканем. сета кора кардана мо дар кора барое ки тоҷик позитсионировад миллати мо дига хел уровен ба. мо худома бояд худома нишон додана ёд гирем. сета чиза кардам. якум қолаби восприятии мардуми бегона шикастан дар кор нисбати миллати тоҷик.
ва бояд дигар гумон накунад ки мардуми тоҷик фақат кори сиёя кардан метавад, фақат марди корай, неграмотнаҳай, баъд чизи 10 сума 1 сумба кардан метавад. бо як калимаҳое пайдо шудаги байни ҳамин мардуми русбакӣ мождила по-таҷикски ин чифтаги гап, масалан чизи 50 сумая 2 сумба кун. чунки бечораи тоҷико слишком дешево кор карда истоданд. ин қолаби мана шумо шикастанам дар кор. дуюм, худи мардуми худомо гумон мекунад ки қин аст бизнес сохтан, қин аст кор кардан, қин аст грамотни будан. ана ин қолаба шикастан дар кор ки халқи мо ин хел фикр накунад ки худаш ба бовариш зиёд шавад ки ман любой кора карда метавам, ҳамин одам мекардаги кор ку, одам мекардаги кор боша ман ёд мегирам. ҳама хабари хуштарин дар дунё чия? ҳама чиза омӯхта мешавад. всё можно научиться. хабари беҳтарин, хабари хуштарине ки ҳаёти шумо ба ҳаст, ман гуфта нестам ки ҳама чиза шумо омӯхта метавед. вақте ки шумо мақсад карда аз пасаш шудед, любой чиза омӯхта метавед. дар дунё ягон чизе нест ки шумо омӯхта натавонед. мумкин фақат баъзе одам ба 1 бор 2 бор ё 10 бор ҳаракат кардагиш ба ёд мегирад, баъзе одам 50 бор 100 бор ба ёд мегирӣ. ҳама мактаби миёна хондану навистана ёд дод ку. чӣ хел ёд дод хондану навистана мактаби миёна? тамоми инсона ёд дод ку. чӣ хел? баъзе кас ба 1 бор нишон, баъзе кас 50 бор нишон дод, баъзеш ба 100 бор нишон дод. ҳар як ҳарфа одамо ёд гирифт. ману шумо ҳамин кора кардам дар кор. значит дуюм, восприятие ки ману шумо бояд ки психологически шиканем партем, ягомра шикаста партем. ин ки халқи худамо гумон накунад ки ман наметавонам кардан. халқи мо бояд худаша чӣ хел қабул кунад? ман метавонам кардан, ман уҳдабуро ҳастам, ман омӯхта метавонам, ман ёд мегирам. дал немам ага кардан натавонам, ҳеҷ гап не. но это вопрос времени. баъд аз чанд вақт ман ина ёд мегирам. ҳамин чиза қолаби сари мардуми мо ҷойшунаш дар кор. сеюм чизе ки халқи мо бояд ки якҷоя кор кардана ёд гирад ки тавоно нотавона ёд тиҳад, доно нодона ёд тиҳад. ана чӣ гум умни обичнав одама кашола карданаш дар кор. қоиди дунё ҳамин. анамин сета чиза ману шумо бояд ки чӣ хеле карда созем. ман орзу мекунам ки дигар мардуми мо мардикорӣ накунад. чиба вақте ки халқи мо мардикория бас кард, тез сатҳи зиндагӣ боло мерад. як сатҳи зиндагӣ тез боло мерад. як ин резко вилоят мекунад экономики халқи мо ба ҳам ҳаёташ ба ҳам сифати зиндагиш ба ҳама ҷиҳата вилоят мекунад бачаҳо, ҳама ҷиҳата. барои ҳама қадар чӣ қадар бизнесмено бисёр шад, ҳама фоидааш бисёр. кадометон ки бизнесмен ҳастед, бачаҳое ки дар он пешатон мо кор мекунад ва ҷиҳантон аст мехеш аст мекай ва даъват карда ва ёд доданатон дар кор. беҳад зарур ки бо шумо даъват карда нағз ёд тиҳед. ин беҳад зарур. гуфтанам ки ҳамин 10 соли оянда барои мардуми мо проривной сол аст. дар ҳамин 10 соли оянда ману шумо бояд ки ҳам ҷамъиятамон созем, ҳам миллатамон созем, ҳам восприятие халқи дунё нисбати ватанамо дига кунем ки мардуми бегона дили пур қатрафта кор кардан гирад дар Тоҷикистон. ҳам худамо муносибатамо дига кунем нисбати ҳамин ватанамо. бас кунем хеле гуфтан ки нарав намешад накун, ин гапа бас кунетон. рафта кор кардан дар кор, рафта обод кардан дар кор. одамо ҳавас мекунад ки Сингапур равам, Корея равам, кор кунам, инвеститсия кунам, ёки Малайзия равам, ёки Америка, ёки Германия. ҳамунам пештартар ҳамин хел набуд. ё Дубай солҳои 50 бине, 60 бине, 1950, 1960 ҳамин Дубай, Малайзия то ҳамин шуда айнан бедуино будан. Дубай ба ҳавоам ҳамин хел будан. акун шудан ин хел. ҳавам акси чӣ ба? илм, ҳунар, тавоноӣ, халқ кардаги кор. ману шумом кардан мегирем. барои ҳама мо ҳамин сета чиз агар дига кардан тоем, якҷоя кор кардан тоем, нисбати халқамо, нисбати ватанамо восприятия дар дунё дига хел имидж созем, имидж бақувват созем. сем худамо бояд ки аз мардикорӣ бурем ки худамо худо пас назанем. баъзеотон мегӯяд ки мардуми бегона мо ҳурмат намекунанд, мардуми бегона мо пас мезананд, хор мо мекунанд, азоб мо метиҳанд. не, мардуми бегона мо пас ба зада истодагиш не бачаҳо. мо худомо пас ба зада истодем. чӣ хел? ҳаракат карда ҳамин документомо сарвақт намекунем, ҳаракат карда қонунӣ кор намекунем, ҳаракат карда ҳамон чиза намеомӯзем. баъзе ҳам бачаҳо 10 сол аст дар Россия, нормально даже камутумам ки бошад, ҳамон кори худаша профессионал ёд нагирифта. ақаллан документаша карда намегардад. ман намегӯям ки грамотна супер ту русӣ гап зани ё чи. ақаллан ҳамон кори худа беҳтартар ёд гирифтан дар кор. барои ҳамон
ҳозир мана ҳамин документация шуда истодааст ё талаб карда истодан ку ин наоборот халқи мо ба ёрдам мекунад бачаҳо. ҳозир мана ҳамин документҳоя ва ё маҷбур карда срок мондагӣ ҳастанд чи шумо ин чизҳо зиқ нашед, ин чизҳоя кунед, он ин чизҳоя кунед осон мешавад. ман шумо як мисол мебиёрам. соли 96 ман 6 моҳ дар кӯча зиндагӣ кардам. марди кори кӯча грузчики ҳамин хел таги 6 моҳ мумкин 5 моҳ мумкин 5 моҳ 6 моҳ хотирам ҳамин приблизительно ман марди кори карда кори со карда дар кӯча зиндагӣ кардам. нормальный документ намекардам, намедонам чӣ ба ина нигоҳ кунед. ман медидам ки ҳама накардааст, манам намекардам, намефаҳмидам дия. ҳама накардааст, манам намекардам. чӣ ба ки муҳит одам одат мекардааст ҳамон ба. баъд вақте ки 3 бор мана спецприём шинундан, 3 бор, 3-ум бор 13 рӯз шинундан, азоб кашидам. 3-ум бор омадам хона, хазайкаи ман вай буд, як занаки кампираки 83 сола буд, 85 сола буд. вай буд иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ буд. вай ба ман гуфт ки чиба, почему ты, куда ты девался столько-то дней? Куҷо ты будӣ? Гуфт як қадар рӯз. чиба ин хел рӯҳ афтодаӣ? ба ман гуфтам ман ҳамин хел документ надорам, мана азоб додана. гуфт чиба ту нагуфтӣ ки ман ту ба документ кунам? ту ман ба мегуфтӣ, ман ту ба документ мекардам. ман гуфтам я не знал, что вы мне поможете. русиям ки ман нағз намедонистам он соло. даже ман нормально фаҳмондан натонистам ки ман ба документ нест ё чӣ. гирифта рафта документ кард. як рӯзба документ кардам ман. як рӯзба документ кардам, ба ҳузур мегаштам. дилам пур, хурсанд. ягон проблема набуд. ин мақсадама чӣ ба гуфта истодам шумо ба? агар шумо ҳамин документа карда гиред, шумо ба ягон кас кораш нест бачо. дилатон пур мегардед. ин беҳтар неми, ин хубтар неме ки ба ҳузур документ карда хотири ҷамъ қатӣ гардед, дили пурра қатӣ гардед. ин беҳтар ку, ин хубтар ку охе. ин хеле хуб ку. баъд аз ҳамон ягон бор мана на милиса медошт, на кас медошт, ҳамин дошт нишон медодам, мебарафтам. чанд боре ки регистратсиям тамом шуд, аз сар нам мекардам. ҳар бор кардагӣ ба аз 3 моҳ то 6 моҳ документ мекардам ба ҳамон хазайкам. ягон проблемаш набуд. ман ин гапа чӣ ба гуфта истодиям? вақте ки мин документа карда гирифтам ман, баъд хулоса ба омадам ки чиба ман хеле беақл будам ки то ҳамин муддата ҳамин документа нормал накарда нагаштаям. ман чиба ҳамина ибрат нагирифта нигоҳ кунам. баъд аз документ кардан пулама ҳеҷ ки намегирад. то документ кардана дар муддати ҳамин 6 моҳ ман пул ҷамъ кардан натонистам. чунки ки чанд пуле ки ҷамъ мекардам, милисаҳо мегирифтан шу. ман пул ҷамъ мекунам, милисаҳо мегиранд шу. ман пул ҷамъ мекунам, милисаҳо мегиранд шу. ҳеҷ дастам ба намемонад. шумо тасаввур кунед, не ҳамин чиза тасаввур кунедтон худатон. а ҳозир бошад ҳазорон бор шук любой ҷое ки мерем документ мекунем, ба ҳозир мегирем. ҳамон вақт хотирам ба ки баъде ки документ кардам, ягон кас кораш нест. дили пур, хотирам ҷамъ, куҷо медаред, метро ҳайме, куҷо ҳайме, любой корхона ҳайме. ҳамон вақт як маҳ пасаша худам хаёл кардафтам ки чиба ман вақташ ба документ накардам, чиба ин қадар ман ҳамина нафаҳмидиам. ҳозирам ки бошад ҳамин халқи мо бисёротон документ намекунед, вай айби худатон барои ҳамон азоб кашида истоди, ва документа немедленно карданатон дар кор. ба ҳузур карда гардед, ба ҳузур карда гардед, хотири нишон диҳед ки халқи мо тавонай, халқи мо грамотнай. документ кунед, ҳеҷ ки хортон намекунад. барои ҳамон миллатҳои бегона моя таҳ ба зада истодагиш не. мо худамоя паст ба нишон дода истодем. мо худамоя ҳурмат накарда истодем.